тоҷикистон дар бораи мақоми омӯзгор хело мубрам буд ва бо назардошти оне ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллати мо ҷумҳурии раҳмон соли гузашта дар рӯзи ид вазифа гузошта буданд ки ҳамин қонун қабул карда шавад ва худи ҷаноби олӣ зарурияти қабули ҳамин қонунро эҳсос ва дарк намуданд, чунки дар соҳаи маориф бо назардошти дастовардҳое ки ҷой дошта буданд камбудиҳои ҷиддӣ низ амал мекарданд. яке аз онҳо ин омода намудани мутахассисони баландихтисос барои соҳаҳои гуногуни иқтисоди миллӣ аст ва бо назардошти ҳамин қабул кардани қонуни мазкур ҳам шаъну шарафи омӯзгоронро баланд менамояд. лекин дар баробари ҳамин дар ҷавоб ба ҳамин ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ки ҳар гуна имтиёзҳои иловагиро барои омӯзгорон пешниҳод кардааст, инчунин мана дар доираи ҳамин қонун ҳоло ҳозир омӯзгорон на фақат дар деҳот балки дар шаҳру ноҳия аз хизмати харбӣ озод карда шуданд. ба омӯзгорон додани замин имтиёз, ҳамчун имтиёз барои сохтмони манзил ва дига имтиёзҳо пешкаш карда шуданд. дар баробари ин ҳар сол аз тарафи ҷаноби олӣ ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон оиди баланд бардоштани музду маоши омӯзгорон тадбирҳо қабул карда мешавад ва дар баробари ҳамин мо гуфтанамон лозим аст ки дар ҷавоб ба ин ғамхориҳо омӯзгорон бояд фаъолияти худро дигаргун кунанд. аз нуқтаи назари омода кардани маводҳои таълимӣ, китобҳои дарсӣ бо усулҳои инноватсионии ҳозиразамон ва нигаронида шудааст ҳама ин тадбирҳо барои он ки ба иқтисоди миллӣ мо мутахассисони сатҳи баландро пешкаш намоем ки ба кор баромада аллакай аз ҳама технологии усулҳо бохабар бошанд ва онҳоро дар истеҳсолот татбиқ карда тавонанд. аз ин нуқтаи назар нисбати ҳамин ғамхориҳое ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мекунанд, мо бояд усулҳои гузарондани дарсҳои таълимиро бо истифода аз технологияи муосири омӯзишӣ роҳандозӣ намоем ва аллакай мана таҷрибаи беҳтарине ки дар ҷаҳон аст, ин таҷрибаи Хитой аст. аллакай дар донишгоҳу мактабҳои олию дига мақомотҳо истифодаи зеҳни сунъӣ барои омода кардани маводҳои дарсӣ, ин якум ки истифода бурдани зеҳни сунъӣ имконият медиҳад ки аллакай он маълумоте ки дар ҷаҳон ҳаст, маълумоти пешрафта дар доираи таълим ба донишҷӯён пешкаш карда шавад. дуюм равия ин истифодабарии платформаи омӯзишӣ. мана ҳамин гузарондани ҳамин подкастам имконият медиҳад ки муаллимони пешқадами баландихтисос маводҳои омӯзишӣ ба таври электронӣ омода карда онро паҳн кунанд ва ин имконият медиҳад ки оянда новобаста аз кадом донишгоҳ, кадом минтақа ва ҷойгир аст, маводҳои таълимӣ пешкаш шавад ба донишҷӯён ва ин талабот ба он оварда мерасонад ки ҳамаи муаллимон бояд сатҳи дониши худро низ мукаммал гардонанд. аз технологияи рақамӣ, аз технологияи навтарин бохабар бошанду худашон худомӯзӣ намуда ҳам ҳаминро дар омодаи гузарондани дарсҳои таълимӣ, маводҳои таълимӣ васеъ истифода баранд. аз ин нуқтаи назар гуфтан ҷоиз аст ки мана таҷрибаи Хитой аллакай дастрасӣ ба маълумоти пешқадам дар ҳама сатҳ новобаста аз шаҳру деҳот таъмин мегардад ва ин сатҳи умуман омодагии ҳамаи мардуми тоҷикро барои кор дар шароити муосир имконият медиҳад. тоҷикистон як хусусияти асосӣ дорад ки дар он дар байни аҳолӣ ҷавонон хело зиёданд ва аз ин нуқтаи назар ҳамин чизро мо бояд истифода барем барои
омода кардани мутахассисони дорои маълумоти ҳам муосири молиявӣ, ҳам рақамисозӣ ва кор бо зеҳни сунъӣ. аз ин нуқтаи назар мана ҳамон гирифтани подкастҳо ва пешниҳод кардани онҳо дар фейсбук ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ ин як иқдоми нек мебошад, ки оянда барои гузариш ба усулҳои нави инноватсионии омӯзиш татбиқ карда шавад. чунки мана ҳозир мо медонем, ки танбашавӣ роҳҳо ҳаст ва барои аз дарс ба кор, аз кор ба дарс рафтан донишҷӯён, муаллимон то 1 соат, 1.5 соат вақтро сарф мекунанд. агар дар ҳамин раванд ҳамин подкастҳое ки дар фейсбуку дигар шабакаҳои иҷтимоӣ гузошта мешуданд барои худомӯзӣ истифода бурдан мумкин аст, на барои дидани роликҳое ки ягон маънию ягон самара намебахшад. аз ин нуқтаи назар мо боварӣ дорем, ки мана донишгоҳ бо донишгаҳдаҳои Хитой ҳамкорӣ баста ҳамун технологияи муосири омӯзишро татбиқ мекунад ва донишгоҳ бояд яке аз сарчашмаҳои рушди ояндаи таълимӣ инноватсионӣ дар ҷумҳурӣ баромад намояд.